салом алайкум бонувони азиз, апаҷонову хоҳаракони меҳрубони ман, ҳамаи шуморо ба каналам хушомадед мегӯм ва умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастен, бардам ҳастен. ирӯз мехоҳам ки барои шумо тарзи тайёр кардани пирашкиро нишон диҳам. ба мо лозим мешавад об, лозим мешавад руған, лозим мешавад камакак, бисёр не, чен як ду қошуқ борӣ об. азбаски ман кам мекунам об, ним стакан камтарак зиёда тамом. баъд намак меандозам. ҳамихел хамирмона сахтакак мешӯрам. хай набуда рафти видео мебинед шумо. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. мо меандозем обу намаку руғанмона. доктамина дохтаро бадани орқати звола гирифта сахтафак мекунем. ира хайка ҳамаи апаву хоҳарову ҳама метавонанд зволара гирифта. уже медонем ки ошитба ба звола мешавад, самбуса, пирашкиро духтаро мешавад ки ами бурасонем, дрож будозем, бурасава як мешурам. хайвали бо як рӯзи дига бо урам нишон медиҳам. ирӯз ёд хостам ки пирашки зволаги ами звола қатӣ мекунанд ҳамро нишонтон диҳам. хрустяшкайку мулоимакне хрустяшка намхалиша ёдтиём шумода ёдтиём не бахшиш зиёди шумо метонед. просто ман хостам барои хидмона кунам. ҳамхе гуфтам видео кунам, шумо даян мотиватсия шавад. завқтон биёяву шуморам бихезен тайёр кунед. баъд он нафарое ки дар ғарибӣ будан гуфта буданд ки як чизеро нишон диҳед ки камхарҷ бошад. яке аз комментарияҳом чунин буд. инами камхарҷа метавонем ки айнами тайёр кунем. ами орду обу намак фикр мекунам дар ҳамаи ҷо ҳаст. нами мешавад камхарҷ. баъд рушда ҳар чӣ ки мехоҳем бимонем. мо картошка қатӣ мекунем. пирашкии картошкагӣ мекунем ирӯз духтаро. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. дӯстони азизи мо, зиёд нафаро мегӯянд ки ширкато дурӯғ мегӯянд, пула метин месӯзи. ҳам хали ширкат буд, чанд ширката номбар мекунанд. дӯстои азиз, корейская компания атомида ягон чӣ пул наметӣ. регистратсия ройгон, яъне бе пул регистратсия мешавӣ. вақте ки регистратсия шудӣ дар ҳамун ширкат 6 моҳ дар кайе хости якум харида мекунӣ дар 200 сомонӣ ва баъдан одам таклиф мекунӣ. барои одам таклиф кардан шумо маош мегирӣ. яъне ки чӣ хел ҳозир ай ҳама чизи қимат дар дунё реклама ҳай. шумо рекламщик барин мешавед. тавсия метиҳед одамода ки мо нами пастара ай корейская компания харидем, анаи шампуна харидем, анаи витамина харидем ва барои тавсия додан шумо ойлик мегирен. фаҳмидед? мисол шумо як материал мехарен, ҳамсоятон мегӯяд ай куҷо харидӣ? Корвон 8 дарвоза. анами тавсияро шумо метиҳед вай мера 8 дарвоза мехара. лекин дар ширкати атомӣ барои тавсия додан шумо маош мегирем. дигар ягон пул шумо уҷода намемонед. ами 6 моҳ як бор дар 200 бор мехаред тамом. бо гуфтестам ягала борам уҳдадор нестӣ харид кунӣ. харид кунӣ ба хоҳиши худтон кадом вақте ки хостем. барои ҳамин дӯстони азиз ба ширкати атомӣ корда биёен. ширкат дар арафаи кушодашавӣ дар шаҳри душанбе дар ҳама ноҳияҳои тоҷикистон офисош кушода мешавад ва шумо яке аз якумин дистрибюторҳои ширкати атомӣ дар тоҷикистон мешавед. барои ҳамин духтаро фурсатро ай даст надода биёен ҳама каса регистратсия мешавем, якҷоя шида кор мекунем.
кор беҳад осон ай духтаро. Кор ҳам ки накне ай маҳсулотҳош бохабар мешавен. Ин ҳама суратҳое ки мебинен и фоидаҳои ҳами атомие ки шумо дидестен. Ягон ҷои фанду фребш нест ай духтаро, биёен якҷоя кор мекунем. Намехе духтаро хушрувак хамирмона сахтакак мешӯремо. Баъд руша як лёнка пӯшонда мемонем муддати як 20 минут дам бигира золамон. Чақар ки мебинем золаемо сахтакагина. Мемонем 20 минут меистад. Руша ки лёнка пӯшонем ҳатман ки чӣ нашавад. Қоқат нашаванда болош барои ҳама. То вақте ки ин 20 дақиқа дам мегирад духтаро, мо метонем ки дар 20 дақиқа чиро тайёр кунем. Начинкаи дуруша тайёр карда метонем то вақта. Ма дар инҷа картошка бишондагиам. Картошка бишонда. Духтаро як пиёзи дигарам жарид мекунам. Баъдан ма чӣ меандозам? Кабутӣ меандозам. Камтара кабутӣ меандозам. Ҳозир ин вақти картошкаро майда карданда камтар маска ҳамроҳ карда пюрекунақати якҷоя мекунам. Пиёзи жарид кардаги меандозам. Як дона пиёз баса майда реза мекунем. Камтарак жарид мекунем. Ҳамроҳ мекунем шаб. Барои ки маззаш хушрӯ мешавад. Баъдан кабутӣ меандозем. Тамом. Баъд зуволаро тунук карда мепечонем ша. Духтаро видеоро пайгирӣ кунед. Озбо дар давоми видео мебинед. На духтаро зуволаи морам дам гирифт хела. Бигем ки як 20 минута дам гирифтак. Ҳамра ма сар кардам тунук кунида. Фаршма тайёр кардам, оз нишон метим. Вақти печонданда нишонтон метим ябора. Бисмиллоҳ гуфта сар мекунем зувола тунукнира. Намехе духтаро зуволаро хушрувак тунук мекунем. Эҳтиёт карда ки надара. Барои ки дар дуруш фарш мемонем. Баъд вақти пухтанда мерезам. Ғама мета. Барои ҳамин зуволаро хушрувак тунук мекунем. Духтаро фикр мекунам ки намеқа тунукиш баса. Чӣ ки дар видео агар маълум боша. Тунукиш ҳамқа баса. Ки вақти тунук ки бад шава агар вақти пухтан медара духтаро. Барои ҳамин тунук шида агар ко. Ай зиёд тунукиш намекунем. Ин зуволаи мо худаш майдаак ай духтаро. Ма у зуволаи як дона буд ку калон. Ура дута кардам. Хостам ки дар болои ҳаму чӣ дар болои пеши ҳаму плитада тунукшон кунам ки дар оҷа рашот гирифтам ки нашид. Баъд бо дар инҷа омадам кардам. Барои дар оҷа паставка мондаги паставкаи телефон ман хостам ки ҳамҷа ябора видео кунам ки нашидак. Баъд дута зуволаи майдаҳак шидак. Мо инам хеле мебарем ира. Намехе духтаро мебарем. ин духтаро зуволаи моро бигем ки тайёр шид. Ҳай ман ура дигариша тунуккуниша нишон наметиём, барои ки ранги ҳамин мебарам. Барои чӣ ки вақт зиёд мерава, видео дроз мешава. Барои ҳамин
давоми видеоро хай тамошо кунед духтаро. бо пухтанаша нишонтон медиҳам. Ин духтаро фарши моаим. Дар дирми фарш чӣ андохтагем? Картошка, камакак, ним қошуқ маска, ранги пюре кардем. Баъди ӯ зелен қати як дона пиёза сирха кардем, якҷоя кардем, намак кардем, тамом. Намеқавз мо пирашкиёро мепечонем. ҷавзи ма якташа фарша андохтам. Инеро хушрувак мепечонем, мегирем духтаро. Хушрувак аккуратни. фикр мекунам ягон мушкилӣ надора. тайёр кунем барои аҳли оилара хурсанд мешавам. намеха мекунем духтаро. гирдоша маҳкам мекунем, тамом. хушрувак маҳкам кунем ки чӣ шава? дилтон пур шава ки маҳкам шудагия ки агар хушру маҳкам нашава, баъд дар дирни рӯған айдуруш амо начинкаҳош мебурояд берин. баъд дигар безе мешава. намеха хушрувак лавдаша маҳкам мекунем. хушрувак бигирем, намеха маҳкам кунем. ҳозир мо ҳамаи пирашкиёро мепечонем. баъд чӣ мекунем? баъд жарид мекунем. ман ҳозир давомаша мепечонам. хай бо чи паузара мегирам, барое ки видео дурози баъд мешавад. намехелак хушрувак мепечонем. лавош маҳкамак шава. тамом. намеқа кор дорад. тамом. хеле ягон кори мушкилӣ ё ягон чизи пинҳонӣ надорад духтаро. ина духтаро чӣ хеле ки мебинед ман пирашкиёро печондум ҳамаша. баъдан рӯғана мондум, рӯған гарм шед. ҳозир боша пирашкиёро андохтан мегирам, жарид кардан мегирам. бо вақти ами пирашкиёро андохтан як бори дигар нигоҳ кунем ки ами пирашкии шумо даҳаш маҳкам аст. як бори дигар назар гузаронем, баъд андозем дохили рӯғанда. рӯғани морам хай гармак шидагӣ бидай, ҷӯшидагӣ бидай. хушрувак меандозем, мегардонем тез тез пушти рӯша ки чӣ нашавад. як параши сирхи, як параши сафед намонад. намехел духтаро хушрувак сурхак мекунем. ҳар ки мехоҳад зардтарак бигирад, ҳар ки мехоҳад чӣ бикунад, зуд сурхак карда бигирад. ҳар кира вобаста ҳамун таби дили худшад. чӣ хеле ки дидем пирашкиҳои морам тайёр шуда истанд. намехел духтаро фикр мекунам ки як камакак агар аҳамият дода бикунем хиндӣ намекунам. ин дуруш ҳамаи чизаш пухтагӣ аст. барои ҳамин хом намемонад, натарсем. просто ҳамун хамиша сирхак мекунем ва мегирем. барое ки картошкашам пухтагӣ, пиёзшам жарид кардагӣ. намехел хушрувак мебардорем, мегирем баъди сирх шиданашон.
یعنی نگاه کنید دخترها چه خوشروها جدید شدن. اینم خیلی همه هفشم میپزیم. ما در اوجه اولی خیلی دارم. ما یک چند تاشو نشون دادم. تمام دیگه روش وقتی ویدیو نکردم ما پیچوندم بسیار پیراشکی ما. ولی من همش چی میکنم؟ جدید میکنم میگیرم این دخترها بعد با خیرون دارم نشون میدم. اینم خیلی دخترها خجالت تدا گفتم میگیریم. ولی با درافتی ویدیو با یک منجو یکش با ویدیو میکنم. یک کانتر دیگه پزم با ویدیو میکنم که ویدیو دروازی بعد میشه. دخترها چقدر دیده استن اینا ما چند قشب پختم گرفتم اینا. اینا می قش مونده 5 دانه دیگهش مونده نپخته. نصیب باشه نازی پخته میشمش. چقدر که میبینید طبق شید. وقتی همی جارید کردن کمتر احتیاط میکنیم. اگر همی چی تنک باشه وقتی ما زباله را تنک کردن اگر تنکی بد کنیم زباله پیراشکی را چی میشود؟ میکفن به دادرنی چی؟ دادرنی روغن میکفن بعد روغن ما بزرگ میشود. چرکین میشود بگه میشود. یا که دهش اخش رو مختم نکرده باشیم یا اینکه وقتی زباله تنک کردن زباله مانا به حد تنک کرده باشیم اگر. اینا چقدر میبینیم اخش رو جارید کردم گرفتم پیراشکی من. باید میخوام که درباره چی گپ زنم. رحمت خود ما بانی پاپیچکونم برسونم. مینداری من. همه شما میندارم. بعد اون شخصیت هایی که اپا جانا و خواهر جانا و اینانیا می نویسن که از کدام شهر تماشا کرده هستن. او را باز به نهایت دوست میدارم. حتی جای استقامت و چی من گفته بودم در ویدیوم که میخوام بفهمم که همین کسانی که مرا تماشا میکنن بدونم که در کدام شهرها از کدام شهرها مرا تماشا میکنن. سخنی مرا در زمین نمونده هر یکی او نوشته استیان از کدام شهرها اومده چی کرده استیان کامنتاریا کرده استیان یک جو مرا تماشا کرده استیان مرا نه ویدیوهای مرا پخت‌پزهای مرا تماشا کرده استیان. به نهایت میندارم شما. باز ما یک همون نامی دولت ها و شهرها را یک میگیرم. نه ما از پیراشکی ما ایدرنی روغن بگیرم. بازیر یک نام شهرهای شما رو من نامبر میکنم. مینداری من میرسونم. این دخترها پیراشکی ما تمام شد. همه شب پختم گرفتم دخترها. روی علو یک نمیکنیم. بازیر پاوزا کنم ما ایجا گیرم. کم تر اگه را پریت کنم. با پاوزا را سر میتونم. دخترها چه خالی که میبینین پیراشکی سب سرخکی خوش روک و با مزه که ما تیار شدن اینا. به نهایت با لذت به نهایت زیبا. کسانی که دوست می‌دارن پیراشکی رسیدگی نیو پیراشکی زوالا قطی میکنن که خروستیش کیه انا خیلی دوست می‌دارن ایروی انامین ریسپتی ما کدگی بکنن. به نهایت با لذت میبوید. به نهایت خوشرو میبوید. زیبا میبوید برای یگان جا بردن یا اینکه برای اهل خانواده. به نهایت بگیم که واریانت خوبه استفاده برین کم خرجه. انا دخترها ای همه شما زیاد میندارم برای دستگیری برای لایک برای کامنتاریا ها برای دستگیری ها ای همه شما من میندارم. شما را من خیلی دوست میدارم. کوشش های من بر شما ای دخترها. در اینجا بعد مینداری خود ما با او شخصانی که در کامنتاریا نام های شهرهایشان که ما خواسته بودم نویسن مینداری خود ما با او نیز میرسانم و میخوام که نامای شهرهای اونو را نامبر کنم. در رفتی کار من نامبر کرده نتونستم هوشم در کار شد نتونستم نامبر کرده. میخوام که همجا در وقتی که شما همین پیراشکی های زیبا و با لذت ما را تماشا دارین میخوام که نام های شهرهای همین
подписчикои азизу меҳрубон ма гуфта гузарм духтаро. ай тоҷикистони худмон аввал сар мекунам, барое ки тоҷикистони худмон яке ай биҳиштҳои рӯи дунё ҳай. барои ҳамин ватанама хеле дӯст медорам. аз ҳамин сабаб ман ай ватани худмон сар мекунам. аз шаҳри душанбеи худомон навистанд. баъдан панҷакент як модари меҳрубон. агар ин видеои маро тамошо кардаиста бошед, шуморо бениҳоят ман дӯст медорам. комментариҳои шуморо зиёд мехонам, зиёд гапҳои нағз мезанен, маро рӯҳия метиҳен, бигӯен ки шумо мада мотиватсия метиҳен барои ҳамин корро кардан. ман шумо зиёд миннатдорам, модаре ки аз панҷакент ҳастен. баъд аз ёвонҷон будиян, ҷалолиддини балхӣ, ваҳдат, ана баъд чеховский, воронеж, череповец, липенск, гряз, балашха, татаристон, тюмен миннатдории худро мерасонам, барое ки то соатҳои подписатсия кардагиро навистиянд. дар соати 8:30 субҳ ба ман подписатсия кардиянд. миннатдорима мерасонам. бо будан ай Москва, баъдан набережный Челни, Калуга, Догистон, Нижний Варск. яхел шаҳрҳоро зубони ман намегардад, барои гуфтан, барое ки якум бор мешунавам, бугум мешава. баъдан будан Нижний Новгород, Тагил, Челябинск, Самара, Пенза. ана ҳамин аз ҳамин минтақаҳо ба ман комментария мекунанд. ман бениҳоят хурсандам. ман як зани хушбахтам ки ман шуморо дорам. дар қатори оила, дар қатори шавҳар, фарзанд, падару модар, фарзандои падар, дӯсто, бигем ман дӯстҳо низ зиёд дорам. яъне дӯстҳои бигем ки ай вақти бачагӣ дӯстҳо дорам, ҳамсинфҳо ҳастанд. ай ҳамин ҷа истода ҳамсинфҳои худамда салом ирсол мекунам, дугонаҳомда. ҳамаи шуморо ман дӯст медорам. кадометон ки маро тамошо мекунен, ман саломи худро ба шумо мерасонам. инам хеле дӯстон, имрӯза видеои мо ба ҳамин ба анҷом мераса. ба мо иштиҳои таом хеле узр мепурсам ки моира тоқа мехӯрем. ҳатман шумо низ тайёр кунен. як комментариям нависта буд ки тоқа нахӯрен, модаям равон кунен. ба тарафи шаҳраш аёдам биромад, амхе шаҳрашам нависта буданд. афсӯс ки намешавад, агар ни бигем ки як пирашкӣ ё ин ки як чагалдаг ё ҷондорам роӣ мекунем, лекин афсӯс ки намешавад. барои ҳамин ҳамаи шуморо дӯст медорам. канали моро дастгирӣ кунен, мо ин ҳам дида зиёдтар шавем. хулоса шуморо дар худованд месупорам. хайр духтару то видеоҳои оянда.